ҷон, хабари зур визаи ту буромадааст. Дубай мерем, якта копияи хурдакакитра месозем. Ҳамихене? хайрият ҳардумон оромона дам мегирем. ҳамаш ба шукр. бале, сафари фаромӯшнашаванда мешавад. тайёр шав. ман пагоҳ мерафтагӣ будам. монда шудам. имшаб мерам хона, якта казан кабоб кун. самбуса манту дилам базад. барои чӣ дилам мешурад? ягон чиз зиён мекардагӣ нахӯрдам ку. хуш омадед боваҷон. ҳа, бе ман дам гирифта мазза кадимӣ. корои хона шудмӣ? манба нағз гӯш кун. шуҷонат биёд пеши манба дарояд. дер мебиёну? маҷлис имшаб. ман хоб намерам. гапи зарур ҳаст ҳардутба. майлаш боваҷон. амир пеши манба шин ин тараф ба. зана туя вайрон кардост. сони гапа сар кунам. чӣ гап буғаҷон тенҷимӣ? ҳардут фикр карде ки ман намефаҳмам. чел напурсида иҷозат аз ман ҳардут буромадӣ. кадом ҳаққат катӣ? буваҷон, визаи келин баромадааст. мо ҳафтаи пеш омада Дубай мерем. чӣ тавр шарм надошта ин гапҳоро мегӯӣ, а? ҳеҷ куҷо ба намери ҳардуд. ё мери, ман аз ин хона баромада меравам. дигар барои ту бува нест. барои чӣ ҳеҷ чиз намегӯӣ? тарафи мана намегиред? то кая ин хел аҳвол? рӯз то рӯз вазнин зиндагӣ. негуфтан ҳамин хелам сахт киндмӣ. келин сандуқчаи тиллоҳота тайёр кун. ҳозир мерам. чӣ хел қайноя? фиреб дода намебинӣ ту? тиллоҳои ман туйба додагима. тез ҷамъ кун. ҳамаша мегирам. мана фиреб дода писарам кади ресторан мери. ту лоиқ не ин чизова. барои чӣ ҳамаша мегиред? туҳфа кардед ку? магар ҳамин хел мекунанд? барои чӣ ин қадар меъдаам нотоб мумкин аз зиқӣ бошад? наход ки ман ҳомила бошам. худоҷон.